ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикои гиромии қадр. Умедворам ҳар як шумо соз саломат хонободен. Дар навори имрӯза танҳо мошинои арзона баҳри шумо пешниҳод кардагем. Навор дароз шид агар бордур азиз, лекин мошинои гарени арзон ба чини зураси мардуми хидмон. Шумо хоҳиш карда мешавад агар вақта масъалаи лайка беҳад ҷиддӣ бинен, лайкоси шидесан, илтимос хоҳиш ҳар як бародар лайк казанен. Шахсоне ки меҳмонен пеша ки ҷонсарак нашида 56% мемонен, ҳам кнопкаи силха буратои нар бизанен. Шумо хоҳиш ҳам дастгирӣ дар мӯи бузург шава бизанен, лайкора фикротона нависонен кадом мошина мехоҳед дидан, дастгиритон сахт шава бордур азиз. Бо саҳар барвақт бо навор мешава, пешниҳод шумо мекунем. Наворро бо диққат тамошо кунед, ногузаронда ба ҳаматон тамошои буфа. дӯстои гиромӣ, бардорои ҷон, навори мо шурӯъ мегарда. Баҳри шумо пешниҳод мекунем якум мошини советский иминои 99 арзонтар бисёр гуфтабудем, пешниҳод кардем. Илтимос хоҳиш масъалаи лайка беҳад ҷиддӣ бинен. 21 099 якум мошини фурӯшаки. соли барои мошин соли 2001 мебошад. дӯстои гиромӣ, объем мотораш 1.6, зушвориш ҳам бензин ҳам газура. Коробкаш механикаи мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри Душанбеда қарор дорад. нархи мошина 8000 сомонӣ гуфтааст ки 59000 рубли русия мешавад. боз ягон чиз гузашта мешавад гуфтага. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. черепахош варид надоранд. кузов беҳади бад гарени ба тоза гарантияш хати аст. салоншам ягон ҷош кандагӣ нест. беҳади бад салончаш зур менат кардаги. коробка хадавои мотор ҳамаш 100%, 4 баллони пачка ва гази таблетка дорад. срочна фурӯхта мешавад. маълумоти бисёр дага мошина ба тамоми санъат гарантия додага бордур азиз. харидоро бошанд чизе ки аз сурата ҳамихе қабул мекунед, марамат метавонед, боз занг занед, пурсон. хоб дӯстои азиз, бардорои азиз, илтимосу хоҳиш аз шумо карда мешавад масъалаи лайк беҳад ҷиддӣ бинен ва 56% ки меҳмонин. аз шумо илтимосу хоҳиш беҳад хоҳиши бародарона илтимос, ҳар як бародаре ки тамошо мекунӣ шербача кнопкаи сирх дар поёнаи подписатсия кардаги нестем 56%. аз шумо хоҳиш карда мешавад кнопкаи сирха хеле ҳозир бижиқ дар ҳамин моҳи бузург гуфти гапҳо дастгирӣ кунед, беҳад хуб мешавад. ядонаи лайка обязательно боз хоб дӯстои гиромӣ, навор идома дора. баҳри шумо боз як мошини советскиро пешниҳод мекунем. айниқтараш ваз 21010 соли барориши 010 соли кнонес бордур азиз. соли 2007 лек краска кор дора, ба ҳазур краскаш кор дора. объем мотор 1.5 бордур азиз. бензини холияи коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мошин бигем як чанд моҳ шид мега ки дам гирифтест, барои ки фурӯхтанаш лозима, ягон каси нест ҳайҷ кунад. бензини холияи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хай бигем шаҳри хуҷандаев 7000 сомон гуфтесаиш 51000 рубли русӣ мешавад. маълумотоша пурра расондемтон, ҳолатиш бади бад нест, лекин краска мега ба ҳазур. рақамошон ҳастай, чизе ки бо хоҳиш дошта бошед, вақт соата бинен, метавонед занг занед, пурсен оиди мошин аз соҳиби мошин ва бо маълумотои бисёртара пешниҳод кунед. фикр мекунам нархи нағзай, баъд мошинам солаш кана нест, ҳамин чизам як плюси калонай. рақамошон аст, мо пешниҳод кардан буд, метавонед бо занг занед, пурсен. дӯстои гиромӣ, бардорои ҷон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем як бор дига масъалаи лайка илтимос бачаҳоча ба серьёзно бинен, лайк монен, ура кунен, лайк занен. меҳмон бошен, подписатсия кунен, ҳатман дастгирӣ кунед. дӯстои азиз, бардорои азиз, бори дигар салому алайкум. як даха вақти шуморо мегирем. бахшиш тема мебурем гуфти гапҳо. дӯстои гиромӣ, ҳамин бега, ҳамин канале ки шумо десен, ҳамин бега насиб бошад финал бозии рақами 1 мегзара. як бор ман гап мезанам, каси ҳавасманда, хоҳишманда метавонад иштирок кунад. агар хоҳишманд набошед, метавонед амтариши мошинои фурӯшида тамошо кунед. дӯстои гиромӣ, нархи як дона чипта, як билет 250 рублай, ҳамин бега финал. общий билет то 399 донанд. як бор бинем призора ачора бозӣ бепребилай любойта ҳисоб кун чиста ба хотири дастгириётон сар додагем. 399 дона билетай, нархи як дона билет 250 рубл, 50 приз мешавад. дӯстои гиромӣ, главни шоҳ ҷоиза 010
ё ки бордур азиз 5000 сомон дар карта дар эфир қабул мекунед. ғайр ё боаса 10000 призо ҳар хела призо ҳастанд, мақсад майда 50 приз 1000 рубла мешавад, плюси 18 дона дига приз, общи 50 приз мешавад. дӯстои гиромӣ 399 дона билет, касе ки 20 дона мегирад татуфа карда мешавад. билетҳош ҳозир метавонед бигирен, ҳамин бега примерно соатҳои 20 Москвада насиб боша финал мешавад. алло нигабон рақамҳои карта ватсапа намемонем мо дар рӯи экран, дар комментария закрепид ки агар касе ки хоҳишманда ёки +7 929 548 5440 ҳам ватсап ҳам сбербанк дорад, карта ба номи Фаррух метавонед чекотон равон кунед. тичени 1 дақиқа 40 секунди дам ё касе ки хоҳишманд бошед маромад метавонед обязательно бигирен ба 250 ягон хурдтон будан мешавад ки соҳиби мошин мешавад. бардорои ҷон, дӯстои гиромӣ, навори мо идома дорад. боз як дига ваз 21099 бо нархи дастрас состоянии зури бача пешниҳоди шумо мегардонем. албатта масъалаи лайка илтимос хоҳиш бинед, касе ки баъд оиди бозии билет гирифтане комментарияда мондагим рақамҳои картара ҳаракат не бега финал шавад. мақсад ҳар рӯз ҳар бега финал ай ваз 21099 мошини навбатии дӯстои гиромӣ ки соли барӯши соли 1998 мебошад. абиё мотор 1.5 сӯзишвориш танҳо бензина, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри душанбеда қарор дорад. дӯстони гиромӣ 7000 сомон нарх шафтеса 51000 рубли русия ҳам мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки чӣ хеле ки дар сурате ҳамин хеле пешам 3 рӯз мешавад ки мошина огузондага мега дига ягон проблемаш нест. краска нарушка ба тамоми дараҷаш мошин расход карда мақсад қай расходи калон ҳам намешавад агар огузондагӣ боша. мақсад ба фикри ман, фикри шахсим қатъи барои ки буд ситуация ки советский ира мо ҳам хеле шидагӣ буд, фикр мекунам он қадар пул мешавад. документош то моҳи июле бо хамин плюсан мекунам. бардорои азиз, харидори аниқ боша биёянд занг зананд, бо арзонан мешавад мега ай пеши ҳолати мошин фикр мекунам ҳолати нағза суратош нақшро бинед маъқул дошта боша. касида занг занем бо дар тамос шуд маълумотро ихташон гирем. боз навора бо идома метем. дӯстои гиромӣ, як дига ваз 2107 баҳртон пешниҳод мекунем. соли ишам соли 2008 мошин состояниш хубе. бардорои азиз, беҳад меҳнат карда баъд плюси нарх навошам бад нест, солои кана нест. як бор дига такрор мекунам бардорое ки харидори аниқен ваз 2107 солош соли 2008 бардорои азиз. абиё мотор 1.7 бензини холи 1.7 полисейская, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар вилояти хатлон аниқтараш ноҳияи темурмалик да 14000 сомонш мега ки 103000 рубли рус мешавад. оиди мошин қайд карда ки мошинча состояниш зури бадай, ҳуҷҷатош буд шидагӣ, аккумулятор нав ҳаст, ҳама чизои мошин нав. масъалан мошин намехӯрад. мотор соат бар ин кор мекунад, чихоло ҳама чизоша нав карда. системаи музикашам зур, калонкои сони. хоб хулоси гап мошинча барои сика кардан фақат гаштана ягон проблема надорад. мошин адресои аниқаш дар Кангирд қарор дорад. бардорои ноҳияи Кангирда рақамошонам мондагием. касе ки харидори аниқен солои навше канаш нест, наршам нархи бад нест, бо амиан савдо кардан мешавад. бардорои азиз, харидоро бошен маромад метавонед дар тамос шавед. бардорои ҷонам, масъалаи лайк подписатсияро бисёри бад нагӯем. касе ки ба лайк мондагӣ нест, подписатсия кардагӣ нест, аз шумо хоҳиш ҳамватано ҳамин қадар дастгирӣ кунед, беҳтарин кор мешавад дар ҳамин моҳи бузург. хоб бардорои ҷон, як мошини советский дигара ваз 2107 баҳртон пешниҳод мекунам. гапҳои пеш меомад кӯшиш кардем ки баҳри шумо пешниҳод кунем. ваз 2107 бардорое ки меписем ваз 20 пеши бозорамон. ин ҳами пеши бозоре. бардорои азиз, бо диққат гӯш кунем. ваз 2107 соли бароришиш соли 2011 абиё мотор 1.7 полисейский, сӯзишвориш бензини холи, газ умуман дагӣ нест, тог хӯрдагӣ нест, наздикиш да газ. коробкаш механика. мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. мошин шаҳри душанбеда қарор дорад. хоб 70000 сомони тоҷикиш мега ки 517000 рубли русӣ мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки устод қатъи любой тадбиё бин мотор мошинда чанги зиёдатӣ намеёбӣ. губковат кардаги полиш, формализатсия, магнитофон, усилител, 4 баллони нав, тонировка, документ ҳамаш қонунқоидаш қатъи. состоянии мошин ай ҳодисаи бад хеле ягомта дар Тоҷикистон нест гуфта ин состояние.
тозае баъд вагон састани барин гуфтаги бордро хулас таърифош бисёри бада. Касе ки харидорен, касе ки зуртон мераса 70,000 да марамат меяд, баъд абизияти ина фикротон оиди ҳамин мошин 70,000 сомон даҳан хати шӯхия гуфти гапо нависонен ку чӣ фикр дорен, ба чӣ сабаб, чӣ хусусият дора 07 ҳайкно нависонен ки мисол гап барои чӣ қадар қимата ҳама чизоша нависонен. Ман мехонам беҳад мада интересне якчи ҳамин чиз мегирам. бардори азиз дӯстои гиромӣ, навора мо идома метем бо мошини навбатира баратон пешниҳод мекунем Opel Astra F дар кузофи седан. Соли барори 6 соли 1994 май. Объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензин газае. Коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. хоб нархи мошина 17,000 сомон мегӯяд ки 125,000 рубли русӣ мешавад ва бозам савдо карда мешавад. албатта оиди мошин соҳиби мошин қайд кард ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор модулаи техасмотори дохили солай ду баллони пеш навай. илтимос беҳуда занг назанедон. мошин проблемаш нест, севгем ҳолаташ бад нестем. охирон нарша гуфтаги бордур азиз гуфтаги ки харидори аниқ бошам бинай пеши бинам гуфтаги ба ягон чи мешава. рақамошон ҳаст. касе харидори аниқ дақиқен ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аниқтаи суғдай занг занен боравем бинен маълумотои бисёртар аниқдашон гирем. хоб бардурои азиз дӯстои гиромӣ, навора мо идома метем баҳри шумо пешниҳод мекунем боз якта дига мошини боркаше ки бисёр бардорон нависанд ки Астради караванда ягон мошини соз биё. ҳамин мошина номаша Opel Astra F гуфтаму дар равон кардан. бардурои азиз мо пешниҳодтон мекунем. хоб ин мошине ки шумо мебинед Opel Astra F деталош бисёра ба ҳамин хотир солиш соли 2010 бардурои азиз. объем мотори беҳад ба қуа часпондагиан 2.4 сӯзишвориш бензин газа. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина айни ҳол шаҳри бохтар дар бардурои азиз яъне Қурбонтепада 30,000 сомон нархи мошина гуфтасе 221,000 рубли русиям мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин беҳад меҳнат зиёд кардагиа то 4 тоннара ба ҳазур мебардора гуфтагиа. тахта арматур дарозам боша бор чихеле ки боша бор гуфтигапо ҷом мешава. иминои барои боркашра худмон шахсан тайёр кардагиан гуфтагиан. хоб маълумотоша додагиан бардурои аз чизе ки ҳастаи нашоти мошин камбудӣ надорад. биёям бинам бо гуфтаи каси боркаш махоҳад ҳама чизо маълумотро ба фикри ки ман пешкаши шумо гардонагием. рақамошон ҳаст. занг занен маҳфул дошта бошад бо маълумотои бисёртар аниқдашон гирем. хоб бардурои азиз дӯстои гиромӣ, навора мо идома метем боз баҳртон пешниҳод мекунем якта мошини болкаша аниқтарш и Opel Astra F дар кузофи универсалай. соли барориши Astra F известен соли 1998 мебошад. объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газа. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин шаҳри душанбе дар айни ҳол қарор дорад. нархи мошина 23,000 сомон гуфтаистанд ки 170,000 рубли русиям мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд кардагиа ки комплектатсияи мошин CD салона ягон проблема надорад. ABS, кондитсионер, гидравлик ҳамаш қонун қоидааш қатъи дарош электропакет газ бензин ҳардуш қонун қоидааш қатъи хор мекунад ва техосмотри мошина буҷдагӣ навозох кардагӣ задагӣ пӯзидагӣ кузов қатъи ҷавоб дода мешавад. бардурои азиз мотор коробкаи ходовой ҳамаш звер. мошини нав краска буромагия қайд кардан бардурои азиз ягон сарапина надорад ва ҷои шидчия гуфтагия дигар арзонам карда намешавад. нашоти арзон карданам умуман дар тамос нашавем қайд кардан. маълумотои пурраша ҳамаша гап зага ина мо ҳам пешниҳод шумо кардан. бардурои азиз харидоро бошен маҳқул доништа бошад. нархи бад нест. метавонед занг занед пурсон шавем.
алҳамдулиллоҳ навора идома метиҳем дӯстони гиромӣ. хоб як тадига опел астраев пешниҳод мекунем баҳри шумо соли 96 май дар кузуфи хеҷибека цвети пеш цвети бризис шампан объем мотораш 1.6 простоя бородар азиз бензин газ ҳардуш кор мекунад. хоб коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин шаҳри душанбе дар қарор дорад дӯстони гиромӣ. 27 000 сомон нархи мошина мегӯянд 199 000 рубли русиям мешавад ба курси имрӯза гардонем. агар оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин гаште сай расход дорад кам таракак документ дорад то октябра масла кам хӯрда сай мошин краска талаб як чанд деталш ҳаст сай бородар азиз. хоб дигар ҷош проблема надорам муомилаи хушрӯам карда мешавад харидори аниқ бошанд биёям бинам гуфтаге маслиҳати хуб карда мешавад ва беҳуда илтимос занг назананд. ҳамун инсоне ки пили нахта доранд ҳаваё дар назар дорад ки занг зананд гуфтаге рақамошон дар рӯи экран ҳастая бардоро харидори аниқ дақиқ бошанд занг бизанед пурсен маълумотои бисёртара аз дасташон боз гирем. бардорои азиз дӯстои азиз опел астраев баҳритон пешниҳод мекунем як дигара состояние беҳад хубша свети сиёҳша соли 98 тозаи мошина гуфтагиянд. хоб объем мотори мошин 1.6 мебошад дӯстои азиз сӯзишвориш бензин газа коробка передачаш механикай. хоб мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад қайд кардагиянд қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошина 40 000 сомон гуфтаест ки 295 000 рубли русӣ мешавад. савдо боз дора оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки 9 моҳа ҳуҷҷат танировка дорад 5 моҳ ҳуҷҷат харидори конкретни илтимос занг зананд состояние мошин тупи бак хадавои коробка ҳамаш саволу ҷавобшқати 4 диска балони пачка рақамошон омодагием харидоро бошен дар тамошен ва албатта занг занед айнои мо салом расонед. дӯстои гиромӣ бародарои азиз аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем илтимос як бор аҳамияте ами чиз ҳақ муҳаққиқ шуда мои бузург ба хотири шумо навор кесем соатҳо вақт ҷудо мекунем меҳнатҳои моан гуфти гапҳо арзандаи дастгирии шумо ҳастанд 56% ки меҳмонен як талайк занем братоинар илтимосу хоҳишаи шумо ҳамун таги навора бинен кнопкаи сирхи подписатсара зер кунед то ки ви подписана шавад як донаи лайк дариқ надорен комментара дар шумо обязательно нависонед фалон мошина пешниҳод ка 4-5 бор зиёдтар нависонед обязательно ки бо пага барвақт мошинои мехосектона шумо низ мебинед. хоб бардоре ки астраҷӣ мегуфтен ина вақти шумо ҳам расид ҳам караваниш ҳаст ҳам хеҷибекиш яъне ки универсалш як таги баҳртон пешниҳод мекунам опел астраҷӣ дар кузуфи хеҷибека соли 2006 май бардор азиз объем мотори 1.4 twin port сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механик ин мошино навдро омагаанд системашон хеле системаи безопасни электрониш бо бисёртара бигем хато намекунем. хоб яъне мотор дар коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин шаҳри хуҷанд дар қарор дорад мошин вагони тоза навакӣ даромадия дар тоҷикистон ва инчунин гуфта намонад ки гаштагиам нест. хоб 63 000 сомон нархи мошина гуфтаем 466 000 рубли русиям мешавад савдо бодора оиди мошин ягон камбудӣ надорад харидори аниқ занг зананд вагонаи мошин ба тамоми санатш гуфта газ хидш аз заводскои омагия бардор азиз оиди мошинои вагон дига чӣ гуфта мешавад вагон бардор азиз тоза ягон проблема надорад мегирӣ 2-3 сол ягон грамм 1 сол 2 сол ҳеч набудана кашокаш намекунем хулоси калом бигирем рақамошон ҳаст харидори аниқ дақиқ бошен дар тамос шен пурсен чизе ки ҳаст бо маълумотро пешкаши шумо кунанд.
хуб дӯстои гиромӣ бордурои азиз дар комментария бисёри ҳамин чиз буд як чанд рӯз, лекин мо гуфтем япон нарх навошон қимат будан равон мекардан намемондем. як нархи хубтар як баинсофтар ина пешниҳодтон кардем, як инсони баинсофтар равон кард. Opel Astra дар кузофи универсал бордурои азиз соли 2001 мошини ки шумо дидесен, объем моториш 1.6 инжектора, хуб сӯзишвориш бензини холия, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархи мошина 70,000 сомон гуфтеся бордурои азиз ки 518,000 рубли рӯзӣ ба курси имрӯза мешавад. Оиди мошин соҳиби мошин қайд кард ки састани мошин беҳад хуба, як даст вагон, документ гумрук ҳамаш аст, шаҳри Хуҷанде. хуб мотори 62 киловаттаи 100%, беҳади бад мотори мошин ба қуввате, мошиниш ягон проблема надорад, ягон ҷо задагӣ надорад, сарапи на тостагӣ нест. Фақат мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ, дискабалонои нав, аккумулятори нав, кондитсионер, электропакет, мультирул, ҳамаи наворот ҳаст, ҳамаи наворотош кор мекунад. Фақат харидоро занг занад, касе ки пули нақда дорад занг занад, пурса чизе ки ҳаст қачон муомила кунанд, савдо кунанд. рақамҳо ҳастад, беҳуда занг назанед, баъд вақт соата бинед, баъд занг занед. хуб бардурои азиз, дӯстои азиз, бардуро ки Mercedes сечка бисёр мепурсед, бо пешниҳоди шумо мекунем як дига. Mercedes-Benz сечка C-класс, объёми тоза, соли 98, объём мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механик, краска нарӯшка кор надорад, ягон проблема зиёдатӣ надорад, мегирӣ газ метӣ фақат. хуб мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷиликул, яъне ки ноҳияи дӯстӣ. Ин нав ҳозира Ҷиликули пешина бигирем, дона мекунем. нархи мошина 64,000 сомон гуфтеся бордурои азиз, 473,000 рубли русиян ба курси имрӯза гардонда шудаге. мошина гуфта ягон проблема надорад, мотора кашишаш айрӯи миллион, документҳо яксола қатъи танировка, ягон грамм нашуди проблемаи мошин фикр накунед, миёед қабул мекунед. харидори аниқ бошед, занг занед, пурсед чизе ки ҳаст, бо хичон гав мезананд. дӯстои азиз, бардурои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш, бисёр такрор накунем. ҳам мардак бар ин гуфти гапҳо миннатҳои мо 3-4 соат ҳичи набудан намешаванд. ҳам 56% ки меҳмонед, шахсоне ки тоҳоза подписатсия кардагена, шумо миннатдорем. шумо да дахл надорад, бардурои ки меҳмонед, якм бор тамошо доред ё ки подписатсия карда нестен, ҳар яктат хоҳиш як бор бинед. 56% ки меҳмонед бардурои ҷон, илтимосу хоҳиш, ҳам кнопкаи сирхи подписатсияра зер кунед, яктаи лайка хоҳен бизанед, пешравӣ мешавад, наворот таъин мешавад. назанед нами чӣ кора мекунад. хуб дӯстои гиромӣ, идома метем навора. Якчанд бародар нависта буданд ки ечкаҳои навмон, мақсад ечкамон ҳамин чиза фикр мекунанд, дар назар доштанд. мо хайна якта бигем нархи дастас арзонтар аст, яъне хуб ғалтед пешниҳодтон кем. Mercedes-Benz E-класс, ба қавли дигар бигем 212 мегандиранд. соли 2010 мошина, объём мотораш 3.5, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстои азиз, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар шаҳри Душанбе мегарда кор фаъолият дорад. 165,000 сомон нархи мошина гуфтасе, 1,220,000 рубли русӣ мешавад бордурои азиз. мошин боз савдоам карда мешавад. хуб оиди мошин ма гав мезанам бордурои азиз. хуб мошин полностью рестайлинги 214 кардаге, беҳад меҳнат кардаге. ами рестайлинг хелос ҳич набудани 20,000 сомон зиёд меравад. яксола техосмотр дорад бордурои азиз, яъниш беҳтарини баъд гуфтаган савдо шурӯъ мешавад. дар пеши мошин срочное баъд мошин фурӯхта мешавад. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо аст. харидоро бошед, занг занед, бо чизе ки ҳаст маълумотҳои бисёртара айхидашон гирем боз.
дӯстои гиромӣ, масъалаи лайка бинен. Ҳатман ҳар якта дар комментария нависонен 4-5 боре ки фалон мошина пешниҳод ки беҳтарин мешавад. гуфти гапо мо обязательно пешниҳод мекунем. меҳмони обязательно хайна калон карда мондагиам рӯи экранда. меҳмоно илтимос шумо ҳамин навор шумо буда маъқулай шумо тамошо мекунед. обязательно подписаться кунед, дастгирӣ шава. мо иншоалло ки бо ҳамин шумо дастгирӣ кунед, бовар кунед нархи мошина я нархҳои пешниҳодтон мекунем ки нархи велик баринай. ай шумо ҳам дастгирӣ шава. лайкҳоро аз янен подписаться кунед ҳар яктатон. ай шумо хоҳед. дӯстои азиз, як бор дигар ассалому алайкум. як бор дигар хотиррасон мекунам бародарое ки хоҳишманден, касе ки хоҳиш дорен. дӯстои гиромӣ, як дақиқа вақтона мегирам. метавонен ҳамин бега, ҳар бега мешавад, ҳамин бега финал мешавад примерно соатҳои 20 Москва дам хелида, ё ки шояд айдам дертар шавад, барвақттар шавад. хулас ҳамин видео боша, шумо метавонед билет бигиред. дӯстои гиромӣ, як бор ман гап мезанам, просто призоша бинен, кайф кунен, шанси бурда бинен. билетош бисёр нест ки шанси бурд надошта бошен. як билети 150 рубла шеринар 399 дона ҳак билет иборат ки ман ҳамида шумода мошин мондагиам. дар 399 дона билет шер бачаҳо 50 дона приз мешавад. шоҳуҷоиза 0 ё ки 5000 сомон. нами бега яке шумо ки билет мегирен 250 рубла 5000 сомон дар картатон қабул мекунен эфирда. плюси 10000 аст астанои конвертои майда шуда аст ки 1000 рубла 30 донаи майда шава бо 18 та дига сурприз. ҳозир метавонем билетоша бигирем. барои билет гирифтан комментария аҳамиятен. рақамҳои WhatsApp Сбербанк мондагиай. як билет 250 рубла тоҷики 40 сомон мешавад. 20 та бигирад та падарка, касе ки 50 та мегира ҳозир 4 дона автоматически падаркаш карда мешавад. ҳеҷ чиз набуд ба хотири подписчикое ки мошинаи фурӯшида тамошо кунанд. ба ҳамин хотира. баъд бародарои азиз нигоҳ кунед. +7 929 548 5440 ба номи Фарух Меброя, ҳам WhatsApp ҳам Сбербанк. ҳам хеле метавонем бигирен ё ки комментария нигоҳ кунем. барои ки мо дар мумкин нест обши 50 приз 399 донаҳак и 40 билет. бовар кунем ба худои хеле шанс дар ягон канал нест. ин хеле призори ягон каналда набинед. алло нигабон, хоҳишмандо ҳаракат кунед. намайд